санги талхара фуроварда мешад ё не гуфта бисёр кас илтимос дорад. китоба кофтам будааст як ҷошба ӯзбекӣ будааст. ман якта роҳиша тоҷикӣ мефаҳмонам. чӣ хел мефурорем бародарони азиз, ҳамин кашнич аст зелин ҳанавая обба меҷӯшонед. ҳамин як бандаша 1 литр обба ҷӯшонед. як рӯзба 3 маротиба пеш аз хӯрок шиками гӯшнаба 100 граммӣ мехӯред. ҳамин талхаба санг бошад, худо хоҳад аста аста мефурод. чанд рӯз? 10 рӯз мехӯред. худо хоҳад фоида ме. мондагӣ роҳош ҳам та китоб хонда метиҳам, касе ӯзбекиро донад. ман мондагиша натонистам перевод карда ё сурат гирифта истифода мебаред. худо хоҳад. мана марамад тошларни кетказиш, ин сангоя нест кардан. дард бор ки дармон бор. китоби тиб. якумаша ман гуфтагӣ кашниш o'ti va ildizini qo'shib qaynatib 10 rӯз 3 mahal ovqatdan 30 daqiqa oldin ochiq holda 100 grammdan ichilsa o't toshi talxa sangash foyda mekунад. мондагиша 8 xil роҳаш гуфтааст. ун ту мекунам. экранро як бор зер кунед, пауза мешад. мондагиёш дар кор бошад, ҳам ту хонда худо хоҳад ӯзбекӣ фаҳмед сангоя мефуроред. худотон ин чизоро мекунед, ягон ҷотон ба фоида накунад, зарарам намекунад. яке шумо ба зарар кунад, ягон ҷотон ба аллергия мебирод, шумо медонедон ки ин чиз шумо ба нафорид, бас мекунед. мисол таблетка мехӯред, барои хоб рафтан ҷигара нобуд мекунад. дигар ҷотон ба масалан таблетка хӯред, дигар ҷотон ба зарар аша. лекин тибба чизои табиба зарар нест. барои ҳамун ихлос карда худованд ҳаматон ба шифо диҳад. тоҷикистон ҳама вақт ба пеш.